салом алейкум дӯстон, ба канали мо хуш омадед. Дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. Дӯстон, ба шумо либосҳо ва пойафзулҳо аз Туркия ва Кавказ бо нархи дастрасро пешниҳод менамоем, ки ба сифаташ кафолат дода мешаванд. Либосҳои мо дар таншинам ва бисёр бо дизайнҳои замонавӣ, ҳам стили варзишӣ ва ҳам классика пешниҳод карда мешаванд. ҳамарӯза дар телеграм-канали Шермардон шоп борҳои нав ба навро мегузорем, ки силкааш дар комментария ҳаст. Дастсавка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон дорем. Инчунин барои фармоиш дар ватсапи рӯи экран буда нависед. Расман варзишгари бебохти тоҷик Сарвар Ҳамидов бо рекорди 15:0 бо варзишгари брезилиягӣ Марсели Алвес бо рекорди 12:3 дар мусобиқаи Bellator Champions Series 22 июн дар Ирландия вомехӯранд. ёдрас мешавем, ки Сарвар охирон муҳорибаи худро дар мусобиқаи Bellator 296 моҳи майи соли гузашта бар зидди варзишгари фаронсавӣ Кевин Петчик гузаронида буд, ки ӯро бо усули буғӣ шикаст дода дастпоҳло шуд. айни ҳол варзишгари тоҷик дар ҳаҷи умра қарор дорад ва то ин дам бошад дар лагери Таиланд барои муҳорибаи навбатиаш бо беҳтарин варзишгарон омодагӣ медид. мо ба Сарвар омодагии ҷиддӣ ва аниқтараш беосебро орзу карда муҳорибаашро бесаброна интизор хоҳем шуд. муҳориба барои унвони қаҳрамонӣ миёни Ислом Махачев ва Дастин танҳо пас аз он таъин шуда буд, ки Арман Сарукян, ки дар мусобиқаи UFC 300 дар Лас-Вегас бар Чарлз Оливейра бо тасмими ҷудои доварон дастболо шуд ва аз муҳориба бо Ислом Махачев даст кашид. дар ин бора худи Сарукян дар як суҳбаташ гуфт: ҳангоме ки ман тагонро тарк кардам, ба наздам Хантер омада гуфт 1 июн Ислом Махачев ва ман гуфтам бояд фикр кунам, 7 ҳафта мондааст, наметавонам ин қадар зуд баромад намоям, ман бояд камтар дам гирам ва баъдан ба лагери омодагӣ баргардам. агар ин муҳориба охири июн мешуд, шояд ман рӯзӣ мешудам, чун барои тайёр шудан бояд тамринро дар лагери пурраи гузарид. агар ман довталаби рақами якум бошам, пас чаро чунин риск мекардам? ёдрас мешавем, ки бархурди унвони Ислом Махачев ва Дастин рӯзи 1 июн дар мусобиқаи UFC 302 дар Нью-Йорк баргузор мешавад. варзишгари тоҷик Осимхон Раҳмонов ба атагон бармегардад. расман варзишгари тоҷик Осимхон Раҳмонов бо рекорди 13:4 дар вазни сабук бо Томс Дек дар мусобиқаи ACA 175 дар шаҳри Москва мехӯрад. бояд гуфт, ки Осимхон моҳи сентябри соли гузашта охирон муҳорибаашро бар зидди Азамат Керефов дар мусобиқаи ACA 162 гузаронида бо нокаути техникӣ аз ҷониби ҳариф шикаст хӯрд ва аз даври ниманиҳоии Гран-при маҳрум шуд. чуноне ки мухлисони муҳорибаҳои Осимхон огоҳ ҳастед, ӯ дар шабакаҳои иҷтимоӣ бисёр фаъол аст ва аз рафти тамринҳояш дар инстаграми худ пешниҳоди ҳамагон мекунад ва дида мешуд, ки ӯ бисёр омодагии ҷиддӣ дида истодааст. мо ба Осимхон муваффақиятро таманно карда дар ҳамин ҷо бо шумо хайру хуш мекунем. хайр дӯстон.